200 мегапиксел зум? Серьезно? бале, Huawei смартфони наверо пешниҳод кард, ки паррандаро бо 20 карата зум расм мегирад ва ҳатто парҳояшро равшан нишон медиҳад. Puro 90S Pro Max 3 камера дорад, аммо камераи асосӣ, яъне телеобъектив 200 мегапиксела буда, бо 4 карата зуми оптикӣ мебошад. Huawei аз технологияи хоси RYVB истифода мебарад, ки ба ҷои субпикселҳои сабзи муқаррарӣ кор мекунанд. Ин имконият медиҳад, ки расмҳо нури бештар гиранд ва рангҳо ҳатто дар шароити торик низ табиӣ бошанд. Экрани 6,9 дюйма OLED бо басомади 120 Гц. Экрани Kunlun Glassy насли дуввум муҳофизати беҳтар аз харошидашавиро таъмин мекунад. Батареяш 6000 мАч буда, бо қувваи 100 Вт аз сим ва 80 Вт без сим заряд мешавад. Дараҷаи муҳофизати IP68, IP69 низ дорад. Дар дохили смартфон процессори Kirin 9000CS ва то 512 ГБ хотира ҷойгир шудааст. Ин пурқувваттарин флагман нест, вале яке аз беҳтарин камерафонҳои соли ҷорӣ ба ҳисоб меравад. Фурӯш аз аввали моҳи август оғоз шуд. Фикри шумо чӣ аст? Оё рақиби ҷиддии iPhone ва Samsung дар қисмати камера мешавад ё не? Назари худро дар комментариҳо нависед.